салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо оиди парвозҳо. мутаассифона мо як хабари нохушам дорем, бигем агар хато намекунем, оиди парвозҳо. Ва якчанд рӯз пеш қабл дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳама маълум буд ки директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода дар ҷаласаи худаш қайд намуд ки шурӯъ карда аз 1 апрел парвозҳо миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия барқарор мешаванд. Ин чиз аввалан аз ҷониби Федератсияи Россия пешниҳод шуд, яъне ки ҳукумати Россия пешниҳод кард ки ма иҷозат метиҳам аз 1 апрел парвозҳо барқарор карда шаванд. Ва баъдан доири пешниҳоди ҳукумати Россия директори агентӣ ҷаласа таъин намуд ва дар ҷаласаи худаш қайд намуд ки нархи билет чанд сум боша, киҳо рафта метавонанд. умуман бигем рӯзи 1 апрел иҷозат додагӣ буданд парвозҳоро ки барқарор шавад. ман ин суханҳоро ба чӣ хотир гуфтаистам, ҳозир мавзӯъро мақсади гап шаволи нагуфтам. ба ҳамин хотир ман ин суханҳоро гуфтаистам ки ҳозир ҳастанд нафарҳое ки боз комментарияҳо менависонанд, ты дуруға видео кардӣ, бо ты аз пеши худат гап задӣ, ты ахбороти нодуруст пешниҳоди мо кардӣ. ман барои ана ҳамун шахсиятҳо гуфтаистам ба ҳамин хотир ки ин чиз дар саросари кишвар ба ҳама маълум буд ва биданд шахсиятҳое ки рафтанд чипта харидорӣ карданд озодона бо нархи арзону қимат ба як азобову ба мушкилиҳо. умуман бигирем чандин нафарҳо чипта харидорӣ карданд барои барқароршавии парвозҳо ва ҳукумати Россия низ иҷозат додагӣ буд парвозҳо барқарор шаванд. вале мутаассифона рӯзи дим аввалин рейс мондагӣ буданд 2 апрел, яъне ки дина ана ҳамун рейс ба анҷом нарасид. мо нусхаро як бор рӯзи дар шумо мехонем, боз суҳбата идома метиҳем, бо диққат гӯш кунед. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. парвози ҳавопаймоии ширкати Ютер ки қарор буд шаби 3 апрел соати 3:30 даҳо муҳоҷирро аз Душанбе ба Москав бурда ба ин тартиб роҳи шаҳрвандони Тоҷикистонро ба Русия боз кунад, сурат нагирифт. беш аз 200 нафар билет харидаву шаби 2 ба 3 апрел дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе мунтазири парвоз буданд. чанде аз онҳо бо нигарониҳову ноумедӣ гуфтанд. аз гӯшаву канори кишвар ба Душанбе омада дар вазъияти ногувор монданд. Акбар Раҳимов, намояндаи ширкати Ютер дар ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт: парвоз ба рӯзи 9 апрел ба таърих афтодааст. ӯ сабабашро чунин шарҳ дод: ҷониби ҳукумати Федератсияи Россия хостааст танҳо шахсоне ба он кишвар бираванд ки шаҳрвандии Русияро доранд. қаблан гуфта мешуд, парвозҳои мунтазам байни Тоҷикистону Русия шаби 2 ба 3 апрел ва баъд аз як соли танаффус аз сар гирифта мешавад ва шаҳрвандони Тоҷикистон, яъне ки бе гражданствои Россия ҳақ доранд тавассути он ба Москав бираванд. ҳоло маълум нест чаро ҷониби Русия қарори худро тағйир додааст ва ё дасти кам иҷрои ин корро ба таърих андохтааст. баъзе аз муҳоҷирон дар фурудгоҳи Душанбе пурсиданд: дар чунин шароит масъалаи билет ва парвози онҳо чӣ хоҳад шуд, дар ҳоле ки ба қавли Суҳроб Азимов, сокини шаҳри Ваҳдат, беш аз 1 сол мунтазири кушода шудани парвозҳои маъмулӣ бо Русия буд. бо 4090 сомонӣ билет харида ба фурудгоҳ омадем. ҳоло мегӯянд парвоз намешавад. аз шунидани ин хабар ноумед шудем.
афзудааст ӯ. Акбар Раҳимов, намояндаи ширкати Ютер дар ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт: мусофироне ки бо мақсади сафар ба Русия аз роҳи дур ба Душанбе омаданд, метавонанд имшаб дар меҳмонхонаҳо ҷобаҷо кунем. Вай дар бораи ҷуброни зарар шарҳи бештар надод ва дар муроҷиат ба мусофирон гуфт: ноумед нашаванд, бо билетҳои харидаашон тавассути ҳавопаймои сафарашон ба Русия сурат хоҳад гирифт. Ин дар ҳолест ки шаби 3 апрел як ҳавопаймои Ютер 258 мусофирро аз Русия ба Душанбе овард ва зоҳиран парвози муқаррарӣ будааст. Бародарони азиз, ҳамин буд як камтар ахборот оиди ба таърих афтодани парвоз бо ширкати ҳавопаймои Ютер. Акбар Раҳимов, намояндаи ширкати ҳавопаймои Ютер дар ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин ба шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт: яъне шахсиятҳое ки аз роҳҳои дур ва аз ноҳияҳо ба шаҳри Душанбе омадан, ба фурудгоҳи байналмилалии Душанбе омадан барои парвоз кардан ба Россияву парвозшон ба анҷом нарасид, ана ҳамин намояндаи ширкати Ютер Акбар Раҳимов ба ӯ шахсиятҳо гуфт ки метавонанд ки дар Душанбе бимонанд дар ҳамин фурудгоҳ ва мо ӯвора аз меҳмонхона таъмин мекунем. яъне ки нисбати зараршон ҷубронкуниша нагуфт ки чӣ қадар вақт мекаша, ҳамин қадар гуфт ки мо ӯвора метавонем ки аз меҳмонхона таъминшон кунем то ки дар қади роҳ намонанд, дар фурудгоҳ намонанд. ва боз тавсия дод ки ноумед нашаванд ва ин парвоз рӯзҳои наздик ба нақша мераса, яъне ки ба анҷом мераса. шахсиятҳое ки чипта харидорӣ кардагӣ ҳастанд, ин шахсиятҳо метавонанд ки ба ҳамин чиптаҳои харидагишон парвоз карда ба Федератсияи Россия сафар кунанд. яъне ки боз дар инҷа омадагӣ ҳастае ки ҳукумати Федератсияи Россия тағйирот ворид кард ба қарори бировардагиш. бародарони азиз, як бор дига хотиррасон мекунем ки мо оиди ширкати Федератсияи Россия сухан гуфтаистем, оиди Somon Air не, ва ин тағйирот ворид кардан аз Тоҷикистон ягон тааллуқ надора, ягон вобастагӣ ҳам надора. танҳо ки ҳукумати Россия тасмим гирифт ки тағйирот ворид кунад ва сабаби тағйирот ворид карданша ҳеҷ кас намедона. дар ахборот ҳам гуфта шудагӣ нестай. ҳукумати Россия ба ҳама гуфт ки касе вориди Россия шуда метавонад ки шаҳрвандии Федератсияи Россияро дошта бошад. лекин намояндаи ширкати Ютер Акбар Раҳимов тавсия дод ки ноумед нашавен, мо кӯшишу харҷ мекунем ки бо ҳамин билетотон шумо рӯзи 9 апрел вориди Москав бишавен. яъне ки парвоза аз рӯзи 2 ба 3 ба таърих мондан рӯзи 9 апрел парвоз мешавад ба Федератсияи Россия аз шаҳри Душанбе. бародарони азиз, ҳамин буд ахбороти имрӯзаи мо ва оиди ахборот ма чӣ гуфтанем, ноумед нашавен. иншааллоҳ ки худованд розӣ боша, бо ҳамин чиптаҳои харидорӣ кардатон шумо метавонед ки сафар кунед. агар ки иҷозат намедоданд, фикри шахсии ма ҳамияе ки ба рӯзи 9 намемондан рейса. яъне ки ба рӯзи 9 мондан, значит иҷозат метиҳанд ҳамин шахсиятҳоеро ки чипта харидорӣ кардагӣ ҳастанд ба ҳамин рейси рӯзи 9 бо ширкати Ютер ба Федератсияи Россия парвоз кунанд, вориди Москва бишаванд. ва ногуфта намонад ки ширкати Ютер самолёташ дирӯз шаб аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Душанбе омад. яъне ки аз Россия 258 одам гирифт ба шаҳри Душанбе омад ва бояд боз аз ин тараф шаҳрвандои тоҷика мегирифту ба Россия мерафт. мутаассифона парвоз ба анҷом нарасид. ба ҳамин хотир парвоза ба рӯзи 9 апрел мондагианд. гуфтанӣ ҳастам ки ноумед нашавен ва мақсад ки ҳар хе дар интернетҳо дар комментарияҳо паника накунем. бародарои азиз, сабаби ира оли ҳеҷ кас намедонад ки парвозҳоро баста кардан аз сари нав, ё ки дига парвоз намешавад, ё ки боз оянда парвоз шудан мегирад. ин чизо аниқ нестанд. аз пеши худтон ҳар чиз наген ва мисол аз пеши худтон видео накунен, ҳар чи даъво накунен. гуфтанӣ ҳастам ки худованд мушкилои шуморо осон бигардона, то ки барои кору фаъолият сафар кунен, айпаи зиндагитон бошем. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем, дар канали Юристиҷей обуна шудан фаромӯш намекунем ва аз наворои нави мо, аз ахборотҳои нави мо ҳамеша бохабар бошен. видеоҳоро тамошо кунен, то ки аз ҳама чиз сари вақт огоҳ бошен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. то барномаҳои нав, бародарони азиз.